ассалому алайкум, тамошобинони азиз. боз ман бо шумо мехоҳам ки боз ба шумо як намуди моддаро нишон диҳам. азбаски ҷо танг аст, ман ҳамин хел куртаро пора кардам. хай ҳамин хел 37 ҳамин тараф, айҷо бошад 53, ай тарафаш бошад 25. қади курта бошад 110. акнун мо боз ҳозир тайёр мекунем пеши куртаро. хеле бо диққат тамошо кунем. иншоалло ки одамое ки ҳавас доранд ёд мегиранд. ана аз ҳамин тараф то ҳаминҷа 25, инҷо бошад 12, не инҷо бошад 25. ана хеле нишона мекунем. нишона кардем. даҳани куртаро 13 мегирем. ана хел ана инҷо бошад 6 сантиметр. ана хел мебарем даҳани куртаро. ин тарафшам ҳамин хел мебарем. ана мо мрида тайёр кардем. ана михел дар ин ҷо ман намихел барои ҷинҷак кардани ҳамин пеши курта инамиро ман хел 6 сантиметр гирифтам. ҷинҷак кардам. касида ки хеле чанд қадар ҷинҷаки махсус боша ҳамин қадар бикунен. ана михел кардам мечаспонем. ана михел ба мошина медӯзем. ана боз паси ами гарданро ҳам хел се мегирем. ин тарафаш бошад 6 сантиметр. ана михел мезанем. ана бинед ман часпондам. ҳамин хел ба мошина духтам. ана мо китифошам часпондем даҳани куртаро. ҳамин хел гирду ба гирд ҳамин хел ба мошина духтам. аввал ба даст дӯзем, баъд ба мошина дӯзем, барое ки ҷинҷи хеле айтаи дарз ҳамин хел надошта бад. шумо метонем ки аввал ба даст дӯзем, баъд ба мошина дӯзем. ҳамин хел
набинед 24 сантиметр. боз мо остинро тайёр мекунем. дарозиш остин барое ки ман лавша таҳ кардагим 58 гирифтам. ана инҷо бошад 24. мо барое ки ҷинҷак намекунем сари китифта, барои ҳамин қадар 24 сантиметр гирифтам. агар ки хоҳем ки ҷинҷак шавад сари китифта, шумо метавонед ки бо камтар зиёдтар гирем. намехел нишона мекунем сари китифа. остинам сари остин 12 сантиметр гирифтам. ҳамин хел ба мошина мечаспонем. бинед бе ҳамин хел ҷинҷак мешавад. ай тарафи куртаро медузем, баъд остинро мечаспонем. ана мо ҳам ҳаверлок задам, ҳамаи тарафашро маҳкам кардам. албаски материал ғафс буд, ман фразелинро истифода набурдам. ҳамин хел бе фразелин духтам. лабои доманашро таҳ кардам. ана боз бинем ҳамин хел ана пешакош ҳамин хел ҳамаш часпондам. тайёр шуд курта. ҳозир боз метр мекунем ки чанд қадар шид, чӣ хел шуда. ҳани курта 15 сантиметр шид. тайёраш китифаш бошад 34. кашаш бошад 24. анам инҷа 25 сантиметр. پنجاه سانتیمتر اینجاش. همین خیل کتایمون تیار شد. نبینید استیناش. باز حاضر ما در مانیکن نشان میدیم که چطور اومده. همین خیل تیار شد. انا بینید دخترها علاقه در مانیکن بینید که چه خیلی اومده است. این رو ما هم خیلی خودم فکر کردم دوختم به فکری خدمه. شما میتونین که با یکم نمودی دیگر دوزین. رحمتی کلام برای دستگیریتون. ویدیو را پادلیت کنین، کامنتاریمون لایک با یار دوستانتون روان کنین. و انشالله که ماده های نو به نو به شما نشان میتم. فقط شما دستگیری کنین. انشالله که باز همین خیل ماده های نو به نو نشان میدیم.
қайтор наворҳои дигар худованд ёру мададгоратон. дастгирии шумо пешравии мо.